ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешраи мост. лайкҳоро бизанед, подписияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ассалому алайкум дӯстони азиз, мо айни ҳол қарор дорем дар ширкати Акай Парвиз ки тӯли 6 мошини Акай реклама кардем. бороҳатон аз Москва ва Московская област гирифта ба Тоҷикистон равон мекунад бардора. ба тамоми ҷои Тоҷикистон, махсусан ба шаҳри Душанбе ва ба вилояти Суғд ва Панҷакет, Хунҷанд, яъне ки ба шаҳри Бохта равонтон мекунад. дӯстони азиз, ширкат бовар накунед, иншоалло ки ягон камбуни нест, ҳар ҳафта бор равон мекунад. салому алайкум ака. акаҷон, яъне ки ҳамин бортона дар тӯли чанд рӯз меравад, яъне ки чӣ хеле ҳамин я ҳафта ҷамъ мекунем, роҳакӣ мекунад. ҳар ҳафта, яъне ки шумо бор доред бор рафта? ҳар ҳафта аста. Саломат ҳар бошед. ҳафта рӯзи якшанбе. Саломат бошед. дӯстони азиз, ина марҳамат дар метро Катени қарор дорем. ана адресо метро Катени, номерои ватсаби акамон. мондагӣ касоне ки доштагӣ бошед, иншоалло ки рафта боротона мегирад. дӯстони азиз, якмин эълони мо дар навор имрӯза, яъне ки якта замини фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, расмош надоштаг соҳибаш, барои ҳамин хотир мо як картинка мондагием. замини фурӯшӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Ҳисор, деҳаи Булбулчашма гуфтагиай. масоҳати замин дӯстон гуфтагиай ки 6 сотиқ заминай. техпаспорт дорад, ҳуҷҷатҳои замин ҳамаш 100%. нархи замина бигем 50 000 сомонӣ мега. иншоалло ки камтар дига бо савдо дорад. иваз ба Астраҷи гуфтагиай ки иваз карда мешавад ба ягон мошини Opel Astra ё ин ки Opel Astra H ё ки Zafira қади иваз карда мешавад. дӯстони азиз, дар наздикиаш гуфтагиай ки бордоро, яъне ки дар дунои қишлоқи ҳамин замин хулоса 100 метр дуртар сведам ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат номерҳои ватсап мондаги тариқи номерҳои ватсапшон муроҷиат кунед. шербачаҳои ноҳияи Вахш, марҳамат, хонаи фурӯшӣ ҳастаи дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Вахш, пеши дарвозаи ноҳияи Вахш гуфтагиай. 3 дар хона мебошад ва масоҳати заминаш 2 сотиқ замина, яъне ки дар 2 сотиқ замин ҷойгир шудааст. гирди атрофи хона маҳкама. нархи хонаро бигем 180 000 сомонӣ мега. камтар дига савдо дорад. рақамҳо барои тамос 934 10 45 71. марҳамат дӯстон, касоне ки аз ноҳияи Вахш хонахар бошед, 180 000 сомонӣ камтар дига савдо дорад. занг бизанед, аз номи сомонаи мо насимдеҷа салом расонед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳо дошта бошед, хона ё ки замин ягон техника доред барои реклама кардан, марҳамат дар ватсаби мо 911 32 43 44 хади роҳӣ кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, сеюмин хонаи фурӯшимон дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохта, яъне ки дар шаҳри Қурғондепа гуфтагиай, маҳаллаи Ғайрат. 5 дар хонаи пастак гуфтагиай дохтаги, яъне ки барак. масоҳати заминаш 7 сотиқ замина. гирди атрофи хона маҳкам. ошхона, алоқхона, ҳуҷҷатҳо намоячӣ дорад, баниам дорад. нархш бошад 300 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос 918 87 06 90. метавонед дӯстон занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар хонаи замонавӣ гуфта шавад, марҳамат, хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғондепа ва кургавои пеши МЧС гуфтагиай. дӯстони азиз, 3 дар хона мебошад ва 4 сотиқ замина. нархи хонаро бигем 330 000 сомонӣ мега. гирди атрофи хона маҳкам, обусфен мушкилӣ нест ва дарвозаам часпондагӣ ҳаст. нархи 330 000 сомонӣ камтараки дига савдо дорад. ина марҳамат, даруни хона тамошо кунед, чӣ хел ремонтҳои беҳтарин кардагиай. рақамҳо барои тамос 881
74 0044. میتونید زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون دسترس کنید. دوستان عزیز، اعلان نوبتیمان خانه فروشی است که قرار دارد در ناحیه رودکی محله هزارو پیشی پلی‌تکنیک گفتگی، یعنی که خانه کاروبکا می باشد، با سیم بلوک برداشتگی است، کریچه چسباندگی است، 3 در خانه در درونش گفتگی که کخنی درونی دارد. 6 سوتق زمین، نرخ خانه رو بگیم 170,000 سومانی. 3 در خانه، مساحت زمینش 6 سوتق زمین است. رقم ها برای تماس 987 12 33 83. میتونید دوستان زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون پرسان شوید. دوستان عزیز، ششمین اعلان ما خانه فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه، دهه گلباغ، جماعت چهارباغ گفتگی برادرها. 4 در خانه می باشد و مساحت زمینش 6 سوتق زمین است. گفتگی که خانه برای زندگی کردن تیار است. نرخ خانه را بگیم 250,000 سومانش گفته است. باز کمتر باز ارزان می شود. دوستان عزیز، رقم ها برای تماس 918 38 81 12. میتونید زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون دسترس کنید. دوستان عزیز و پادپیسچگان محترم، به خاطر مهنت ما یک تایی لایک می‌دیم و در کانال پادپیس می‌کنیم. از کجایی که خانه یا که زمین در کار باشد در کامنت بنویسید و شما گفته ان شاء الله که پیشنهاد می‌گردونیم. دوستان عزیز، خانه فروشی هست که قرار دارد در شهر کلاب، کوچه رودکی، پیش مکتب رقم 1. خلاصه 4 در خانه فصل خوش‌داختگی و 5 سوتق زمین ریمونتاژ بهترین. نرخ خانه را 330,000 سومانی. نشد داکومنتاش، نشد آب سویدش هیچی گفتگی نیست. کسانی که دوستان از معلومات پرا میخواین که بفهمین، رقم ها برای تماس 30 70 73 40. میتونید زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون دسترس کنید. دوستان عزیز، خانه فروشی هست قرار دارد در ناحیه مومن‌آباد، دهه جیمتال گفتگی. 4 در خانه می باشد و بنیه درون دارد. مساحت زمینش 8 سوتق زمین. نرخ خانه را گفتیم 110,000 سومانی. معامله دارد کمتر. رقم های صاحب خانه 907 67 20 20 خالی. میتونید دوستان زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون دسترس کنید. دوستان عزیز، نهمین اعلان ما خانه فروشی است قرار دارد در ناحیه قمسنگیر، یعنی که در ناحیه جیهون، دهه مدنیت. در خانه برک دخترگی و مساحت زمینش 12 سوتق زمین است. نرخ خانه را 160,000 سومانی میگه. نرخ آخرش گفتگی دیگه سودا نمی شود. رقم هم برای تماس 933 77 38 16. میتونید دوستان با همین رقم زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون دسترس کنید. دوستان عزیز، خانه فروشی هست قرار دارد در شهر حصار. خانه در اتجاه نزدیک دریای کفرنی‌ها می باشد. 5 در خانه، مساحت زمینش 6 سوتق زمین است. گرد اطراف خانه محکم کردگی گفتگی و نرخ خانه را بگیم 270,000 سومانیش میگه. کمتر دیگه معامله دارد. آشخانه، حاجتخانه، بنیه، کخنی، یعنی که همه چی دارد دیگه. رقم ها برای تماس 987 38 48 90. میتونید دوستان زنگ بزنید و معلومات عمیق‌ترشون از خود صاحبشون دسترس کنید. دوستان عزیز، یعنی که نیمی ویدیو را با دست یک کوارترای فروشی هستم با نرخ ارزان از شهر دوشنبه، شهر بختار، یعنی که از هر منطقه جمهوری تاجیکستان کوارترای فروشی ماندگی میتونید تماشا کنید و معلومات عمیق‌ترشون دوستان از خود صاحبشون میتونید پرسان شوید.
квартираи фурӯшӣ ҳастае, ки дар шаҳри Душанбе мебошад. Якумин квартираи дӯстони азиз қарордорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсида мебошад. Хонага яъне ки дар сеюм этаж 65 квадратни метрай. Хона гуфтагии дӯстон ки тайёра барои зиндагӣ кардана. Ягон камбудӣ надорад, оби суяд мушкилӣ нест. Нархи квартира 750 000 сомон мега. Боз хадро биё хона бибин, гуфтагие ки савдо дорад. Дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, хонага 65 квадратни метрай. дӯстони азиз, рақамҳо барои тома 38 85 85 89. марҳамат метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас кунед. Агар шумо чунин хона, замин, ягон техника доред, марҳамат дар ватсаби мо роҳ кунед. иншоалло ки реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. марҳамат дӯстони азиз, 2 июн як квартираи арзон аст дар шаҳри Хуҷанд мебошад. яъне ки тарафҳо якум микрорайон гуфтагиай. Як хонага дар якум этаж 38 квадратни метрай. нархиш бошад 215 000 сомонӣ. боз камтар дига савдо дорад. дӯстони азиз, марҳамат кардаме ки квартира хар бошед аз шаҳри Хуҷанд, тарафҳои якум микрорайон 38 квадратни метрай. иншоалло ки боз савдо дорад. рақамҳо барои тамос 927 88 55 65. метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас кунед. ва дӯстони азиз, 3 июн квартираи фурӯшӣ ҳаст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафҳои повороти фабрика гуфтаги бордро. сехонага дар 5 этаж мебошад. дом худаш наэтажаи гуфтаги, нархиш бошад 345 мега. повороти фабрика, лаби роҳ, дом гуфтаги ки тайёраи мардум ремонт кардестиян. дар наздикии дом садик, мактаб, медколлеҷ, бозорча, чанд намуд маршрутка гуфтаги ки мегузарад. хона дар 5 этаж, яъне ки сехонага 345 та. марҳамат 550 42 68 68. метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас кунед. марҳамат дӯстони азиз, боз як квартираи фурӯшӣ ҳаст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Шоҳмансур гуфтагиай. сехонага дар 10 этаж, лифт гуфтагие ки дорад 68 квадратни метрай. нархи квартира бошад 560 000 сомонӣ. оби суяд мушкилӣ надорад. марҳамат касоне ки аз ноҳияи Шоҳмансур квартира хар бошед. сехонага дар 10 этаж 68 квадратни метрай. рақамҳо барои тамос 882 71 98 97 98 98. метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи суҳбатшон пурсон шавед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳаст, ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ. хонага квартира дар 8 этаж мебошад, яъне ки квартира гуфтаги ки новостройка коробка мебошад 65 квадратни метрай. нархаш бошад 260 000 сомонӣ. иншоалло гуфтаги ки камтар дига савдо дорад. дӯстони азиз, яъне ки квартира мехарен, хитон ба яъне ки хоҳиши дили хитон монтаж карда, яъне ки ремонтш карда дар хушрӯ, яъне ки ремонтш мекунен, медурӯи зиндагӣ мекунен. 260 боз камтар муомила дорад. дар номерҳои 0101 метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Бохтар квартира гуфтагӣ бud, марҳамат квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, тарафҳои Дӯстии халқҳо гуфтагии бордро. хонага дар 3 этаж мебошад 56 квадратни метрай. нархиш бошад 395 000 сомонӣ мега. боз муомила дорад. дар наздикиаш мактаб, магазин, больница ҳастай. марҳамат, яъне ки дар 3 этаж, хонага 56 квадратни метрай. нархи 395 000 сомонӣ. 988 67 67 88. метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтарашон аз худи суҳбатшон дастрас кунед.
ва дӯстони азиз, 7 июл мо квартираи фурӯшии асаи қарор дорад дар шаҳри Регар, тарафҳои Сарор Сити гуфтагиай. Дихонаga квартира дар 5-ум этаж мебошад. Хона ремонтҳои беҳтарин ва нархш бошад 339 000 сомонӣ, 60 квадратни метр. Рақамҳо барои тамос 971 21 11 15 метавонед занг бизанед ва маълумоти аниқтаршон аз худи соҳибашон дастрас кунед. Дӯстони азиз, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Лайкҳоро фаромӯш накунед. Иншоалло ки беҳтарин мешавад. Дастгиришон пешамед. Худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.